26 август сафари кории президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба водии Рашт пас аз ноҳияҳои Тоҷикободу Рашт дар ноҳияи Нуробод идома ёфт. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз истиқболи самимии роҳбарият ва сокинони ноҳия нахуст бо лоиҳаи пули мошингузар шинос шуданд. Иншоот аз лиҳози тарҳу услуб бузургтарин пули мошингузар дар миқёси ҷумҳурӣ буда, бо дарозии 920 метр ва паҳноии 15 метр сохта мешавад. Дар асоси дастури роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин лоиҳа то моҳи ноябри соли 2027 бояд пурра татбиқ карда шавад. Пули мошингузар дар оянда на танҳо воситаи ба ҳам пайвастани ду соҳили обанбори Роғун дар маҷрои руди Сурхоб, балки аз лиҳози замина гузоштан ба истифодаи васеи имкониятҳои саноативу сайёҳӣ дар ташаккули иқтисоди миллӣ аҳамияти калидӣ дорад. Ташаббус ва иқдоми навбатии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди бузургтарин пули мошингузар дар водии Рашт дар амалӣ гаштани яке аз ҳадафҳои стратегии кишвар баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ қадами устувор аст. Бунёди пули мазкур дар заминаи татбиқи марҳилаи сеюми лоиҳаи роҳи обигарм Нуробод ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалии роҳсозӣ сурат мегирад. Барои асосноккунии техникиву иқтисодӣ ва омӯзиши намунаи сохтмони пули мошингузар муҳандисони ватанӣ ва ҷаҳонӣ ҷалб шудаанд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муҳандисону роҳсозонро барои иҷрои саривақтии корҳо, истифодаи масолеҳи сохтмонии баландсифат ва саҳм гузоштан дар табдили Тоҷикистон ба кишвари транзитӣ дастуру тавсияҳо дода, барои сохтмони бузургтарин пули мошингузар санги асос гузоштанд. Дар ҳамин ҷо президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 75 километр роҳҳои маҳаллии мунфаршудаи деҳоти шаҳри Роғун ва ноҳияи Нурободро фосилавӣ ба истифода доданд. Ин роҳҳо дар доираи татбиқи лоиҳаи масири обигарм Нуробод таъмиру навсозӣ шуда, ҷамоатҳои Муҷихарф, Меҳробод, Сафедчашма ва оби меҳнати ноҳияи Нуробод ва ҷамоати обигарми шаҳри Роғунро ба шоҳроҳи асосӣ мепайванданд. 57 сол шин мо дар ҳамин маҳалла зиндагӣ мекунем. Мега ку ҳар шаб зи худ пурс, агар ту мардӣ, имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ? Шумо бинед, ки ҷаноби олӣ чӣ хел хизмат ба мо кардай. Ҳар баҳору тирамо мешид, мо дар ира азоб мекашидем. Кӯдакҳо мерафтанд мактаб, меомад, то миёношона пури лой буд. Мо бисёр азобҳои сахт доштем, не ки мо бовар доштем, ки як рӯз не як рӯз инҷо обод мешавад. Мо Эмомалӣ Раҳмон дорем. Ҳолати хуби ин ҷодаҳо ба беҳшавии шароити зиндагии наздик ба 100 000 сокини деҳоти шаҳри Роғун ва ноҳияи Нуробод замина мегузорад, чун дастрасӣ ба таҳсилот, хизматрасониҳои тиббӣ ва таҳвили маҳсулоти кишоварзӣ ба бозорҳои пойтахт аз ҷумлаи масъалаҳое маҳсуб меёбанд, ки бо вазъи хуби роҳҳо вобастагии амиқ доранд. Хонандагоне, ки мактаб мерафтанд, пойҳошон пури лой, дер мекарданд, аз дарс ки дер мемонданд, дар озмунҳо иштирок карда наметавонистанд. Ҳамин ободисозиҳо дар рушди таҳсилоти хонандагон мусоидат намуданд. Ин тадбир, ки дар заминаи ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба некӯаҳволии мардум амалӣ гардид, хушҳолӣ ва сарафрозии сокинони ин деҳотро афзун намуд.